ҳамдиёрони азиз, салому алайкум. 2 сентябр шаҳри Хоруқ ва қарор додем дар хонаи бародарамон Толибшо ва дар шаҳри Хоруқ тарбуз колидааст. ин тарбузҳои Толибшо ҳозир мебинед бисёр инҷа бисёр аст. ҳар акташ 1-2 бастагӣ аст. Толибшо, салому алайкум. ин тарбуза шумо кай коридед? Кадом моҳ? Сои тарбузоро моҳи май коридам. Моҳи фақат таги плёнка сиё. Шумо аввал дар хона стаканчик кардед ё ки якобара? Не як бор дар замин шинондам. Якобара дона дар замин шинондед. Ана кане кушед ягонташ шумо бинем. Амин со ман тарбузоро иҷо бод галхона месохтам дар амин замин назар, лекин биром маҳсулоташро кам кардем. Кане кушед. Биед. Ҳо унҷаро. Бигиред. Бо ҳа. Инашам гиред. Ин устод ҳамун навъи ҷопонии хеякум аст ку. Ин ҳамун аст. И пусидага, а? Пусидааст. Дар кор нест. Аминаша кушед кани. Ишкуна майда аст. Амина кушед кани. Биед дуташа мекушем. дубла кунед. Ҳамҷамоне дубла кунед. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Пухтагӣ будааст ку. Як тилимча бурида ман датиед кани. Як тилимча. Бас. ҳозир месанҷим ҳамдиёрони азиз. Тарбузои Толибшо дар Хоруқ. аз тарбузои душанбе ягон фарқе надорад. Ширин. Бениҳоят ширин. Сиёра кушед. Ин маҳаллӣ. Бале? Маҳаллӣ тараф монед. Дигарашро кушед. Дар Хоруқ тарбуз мешинонад Толибҳо. Ин зимистона ки аст? Пӯсташ хафт. Инашам сурхай дар онаш, а? Дарунаш ам сурх хули нест. Хули хуб напухтааст. Ин он қадар напухтааст. Напухтааст. Инаш он қадар напухтааст. Хом аст. Лекин вайаш ба пурраги пухтааст. Вайаш қамбори ширин. аз тарбузои душанбе ягон фарқияте надорад. ҳамдиёрони азиз мана дидед, ман ба шумо маҳорати Толибшоро дар шаҳри Хоруқ ба шумо нишон додам чӣ хел тарбуз мекорад. Мана ин тарбузҳояш. Толибшо даст шумо дарда набинад. шумо ба халқ як илми нишон додед ба халқи Бадахшон ки дар Помир ҳам ҳар як одам метавонад дар хонааш тарбуз шинонад. Дуруст акай Толиб? ҳар як кас метавонад дар хона шинонад бо риояи технологияҳо. Дуруст? Устод ягон навоварӣ нест. Пешвақтҳо мо ё дорем дар заминҳои сафҳоду калхоз буда мардум мекорӣ. Дар куҷо? Дар амун Хоруқ. Дар Хоруқ, дар Рӯшон, дар Бадахшон. ҳозир рости гап мардум намедонам вақт надоранд, чӣ надоранд? Тамбал шуд камтар надоранд, тамбал шудан, ҳозир намекоранд. Пешвақтҳо буд ин ягон навоварӣ нест. Ман мехоҳам тухморо зиёд карда ба деҳқонон метавонам ман гуфт ҳукумати шӯроия гардам сараша мошин ки баровардааст чӣ кор кунам хараша. Яъне ки маош мегиранд ҳар ҷо пул кор мекунанд, дигар чо мекунанд? Тарбуза мехаранд. ҳамдиёрони азиз, аз номи шумо ман ба Толибшо як ҷаҳон ташаккур мегӯям барои ин корҳои илмияш. дастатон дарда набинад Толибшо.